салом бинандагони хабартиҷӣ. Аз иштироки Ӯзбекистон дар бунёди ду нерӯгоҳ дар дарёи Зарафшон, Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии ин кишвар, моҳи августи соли 2018 дар пайи мулоқот бо ҳамтои тоҷикистонияш Эмомалӣ Раҳмон гуфта буд. Бар гузориши Pars Today, Вазорати энержии Ӯзбекистон эълон кард, ки ин кишвар ва Тоҷикистон ба тавофуқе барои бунёди ду нерӯгоҳи барқии обӣ муштарак дар руди Зарафшон дар Тоҷикистон даст ёфтанд. Дар марҳалаи аввали ин тарҳ истгоҳи барқи обӣ 140 мегаватти ёгон бо ҳазинаи тақрибии $282 миллион бунёд мешавад, ки барои тавлиди 700 то 800 миллион киловатт-соат барқ тарроҳӣ хоҳад шуд. Дар марҳалаи дуввум низ ду тараф имкони иҳсодии як истгоҳи барқии обии 135 мегаваттӣ бо ҳазинаи тақрибии $270 миллион ва зарфияти тавлиди 500 то 600 миллион киловатт-соат барқро баррасӣ хоҳанд кард. Дар баёнияи Вазорати энержии Ӯзбекистон таъкид шудааст, ки барқи тавлидӣ фақат барои истифодаи кишвари Ӯзбекистон хоҳад буд. Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз замони ба қудрат расидан дар декабри соли 2016 эълон карда, ки қасди таҳкими беҳбуд ва тақвияти равобит бо ҳамсоягонро дорад. Мирзиёев аввалии соли 2018 мелодӣ аз Душанбеи Тоҷикистон боздид кард ва раъусаи ҷумҳурии ду кишвар дар ин сафар 27 санади ҳамкорӣ имзо карданд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Ӯзбекистон барқи калон месохтааст дар Зарафшон, дарёи Зарафшон, ва чаро ба тафовути Ӯзбекистон хоҳад шуд, ба кишвари Тоҷикистон чӣ фоида хоҳад кард? Ҳатман нависед дар комментария.